Ассалому алейкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имшаб, яъне шаби 9 ба 10 апрел турнири UFC 273 баргузор мегардад, ки дар он Ҳамза Чимаев, Пётр Ян ва Александр Волкановский баромад хоҳанд кард. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки кай, дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашед, пас мо ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона, ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд, ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст, ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дорухои даркории худро дастрас мекунед. Инак, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, имшаб, яъне шаби 9 ба 10 апрел турнири UFC 273 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва як муҳорибаи деринтизор баргузор хоҳад гашт. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук, яъне 66 кг, байни чемпион Александр Волкановский ва довталаб корейский зомби хоҳад шуд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад боз як муҳорибаи унвонӣ, реванши принсипӣ дар вазни 61 кг, байни чемпиони доимӣ Алҷемин Стерлинг ва чемпиони муваққатӣ Пётр Ян хоҳад шуд. Ва дӯстон, бояд гуфт, ки байни ин ду варзишгар сахт бадбинӣ вуҷуд дорад ва ин муҳориба ваъда медиҳад, ки беҳтарин муҳориба шавад. Барои ҳамин дӯстон мо ба шумо маслиҳат медиҳем, ки ин муҳорибаро тамошо кунед. Сеюм муҳорибаи асосии турнир бошад аз ҳама муҳорибаи машҳур, аз ҳама муҳорибаи деринтизори ин турнир, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна, яъне 77 кг, байни дуюм рақами рейтинг Гилберт Бёрнс ва ситораи UFC ва 11 рақами рейтинг Ҳамза Чимаев хоҳад шуд. Ҳамагӣ дар турнири UFC 273 13 муҳориба хоҳад шуд. Пахши мустақими турнир аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегзарем ба қисми асосии навор, дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. Варианти якум ин телеканали Матч ТВ. Шумо дар телеканали Матч ТВ 5 муҳорибаи асосии турнири UFC 273-ро тамоман бепул тамошо карда метонед. Матч ТВ пахши мустақими худро аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мекунанд. Варианти дуюм бошад ин телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ. Мо дар он ҷо ҳамаи силкаҳои даркориро мемонем ва шумо метавонед бепул пахши мустақими ин турнирро тамошо кунед. Ва ҳамчунин баъди турнир ҳамаи муҳорибаҳои асосиро дар телеграм канали худ мегузорем ва шахсоне ки пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд, метавонед любой вақт дар телеграм канали мо тамошо кунед. Силкаи телеграм дар описанӣ ва дар якум комментарий закрепид шуда. То боздиди дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.